салом тамошобинони муҳтарам, хабарҳои муҳими радиои Озодиро аз рӯзи ҷумъа 14 феврал ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. рӯзи ҷумъа дар шаҳри Бишкек даври навбатии музокироти ҳайатҳои байни ҳукумати Тоҷикистону Қирғизистон ҷараён гирифт. ҳайати Тоҷикистон дар раъси Муродали Алимардон, муовини нахуствазири кишвар, дар нишаст ҳузур дорад. дар ин нишаст масоили марбут ба иҷрои тавофуқоти дар мулоқоти 30-31 январ дар шаҳри Бишкек ҳосил шуда баррасӣ мешавад. яке аз масоили мавриди баррасӣ барқарор намудани фаъолияти гузаргоҳҳои назоратӣ дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон аст, ки баъди тирандозии 11 январи соли 2014 ба таври якҷониба қатъ шуданд. раҳбари ҳайати музокиротии Қирғизистон, муовини нахуст вазир Тоқун Мамитов дар суҳбат бо радиои Озодӣ пеш аз нишаст гуфт, ки Қирғизистон аз талошҳояш барои ҳифзи манофеи миллӣ даст намекашад. Кыргызстан всегда ценил отношения и высоко ставил свои отношения со своими соседями, будь это узбеки, казахи, таджики. И никогда не ожидал удара в спину. Никогда. Мне во сне не снилось, что мою территорию будут обстреливать с миномета таджикские братья. чанд рӯзи ахир қурби доллар дар нуқтаҳои мубодилаи асъори шаҳри Душанбе рӯ ба боло ниҳодааст. ҳарчанд дар эълонҳо қурби пули амрикоӣ 4.96 дирам нишон дода шудааст, амалан ҳар як доллар беш аз 5 сомонӣ табдил мешавад. ҳоло бинобар афзоиш ёфтани қурби доллар, нуқтаҳои фурӯши асъори пойтахт бо камбуди пул рӯбарӯ шудаанд. таҳлилгарон мегӯянд, ки сабаби болоравӣ дар беқурбшавии пули миллии Қазоқистон буда метавонад. ҳукумати Тоҷикистон гуфтааст бо ширкати АРС дар масъалаи ифтитоҳи роҳи алтернативии ройгони Душанбе-Чаноқ музокира барпо кардааст. вазири нақлиёт Хайрулло Асозода гуфт дар назар аст, ки тарозуҳои ширкати АРС, ки вазни мошинҳоро месанҷад, аз роҳи мазкур бардошта шаванд. ва гуфт ин ширкат бар пояи як созишнома бо ҳукумат фаъолият дорад, вале ҳамчун вазир наметавонад исми соҳибони воқеии онро ифшо кунад. АРС аввалин ширкати хориҷие шуд, ки дар роҳҳои Тоҷикистон низоми толингиро ҷорӣ кард. дар Тоҷикистон 14 феврал рӯзи ошиқон ё ҷашни Валентинро таҷлил карданд. дар ин рӯз аксар ҷавонҳои ошиқ ид доштанд ва ба мушоҳидаи хабарнигорон нархи гул, ки аз маъмултарин ҳадияи ошиқон будааст, якбора боло рафтааст. як дона гули садбарг ба 25 сомонӣ расид ва дастаи гулро аз 120 то 500 сомонӣ пешниҳод мекарданд. таҷлили ҷашни рӯзи ошиқон дар Тоҷикистон солҳои охир расм шуд ва бино ба натиҷаҳои назархоҳии марказии Зеркала ҳар фарди сеюми сокини ин кишвар ин рӯзро ид ва шахси маҳбубашро табрик мекунад. меҳрона ҳамсояи худамро табрик мекунам имрӯз ба 14 феврал. бо таманнои ин ки дар хонаводаи шумо ҳар рӯз ид бошад, даъват мекунем хабарҳои бештарро аз сомонаи интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам телефони ҳамроҳи худ дастрас кунед.